ту мардӣ, имрӯз чӣ хизмате ба мардум кардӣ. Сад бор бадӣ кардиву шарми ту наомад, некӣ чӣ бадӣ дошт ки як бор накардӣ. аввало ассалому алайкум ҳамватанони азиз, падарон, модарон, бародарон, хоҳарони гиромиқадр. бо шумо ҳастам ҳусейн Нуриддинов аз канали Санбой ТВ Екатеринбург, бародари азизамо ҳоҷи Парвиз. дӯстони азиз, мо дар шаҳри Екатеринбург ҳастем. иншоалло ки мо ҳамроҳи ҳоҷи Парвиз Санбой ТВ Екатеринбург ҳаракат мекунем ки дар шаҳри Екатеринбург барои бародарои тоҷик, хоҳарои тоҷик, модарои тоҷик каме ҳам бошад саҳми худо мегузорем. иншоалло ки карда истодаем, касоне ки мақсад иброз карда истодан, рафта хабар гирифта истодаем. иншоалло ҳаракат мекунем барои ҳамватанон, барои бародарон, модарон саҳми худро каме ҳам боша гузошта бошем. мо имрӯз дар шаҳри Екатеринбург, бародари азиз, хеле ки шумо дар навор мебинед, дар паҳлӯи рости ман Тағои Абдураҳмон, дӯстони азиз, Тағои Абдураҳмон ба бемории шуш гирифтор шудагӣ зиёда аз 1 моҳ бозор бекор ҳастанд. бародари азиз, биёед ҳаракат кунед, ҳамин касба саҳми худтонро ба хотири Аллоҳ хайри худтонро расонед. Аллоҳ хайри ҳар яки мо шумо ба даргоҳаш қабул кунад. бародари азиз, мана ҳуҷҷатҳои Тағои Абдураҳмон, ин кас кори сиёҳ кардан наметавонад, вообще кор кардан наметавонад. бародари азиз, шуш касал, худатон медонед, дар мусофират бекор будан, дар борои бекор будан, бемор будан чӣ аст. зиёда аз 110,000 барои Тағои Абдураҳмон лозим аст. Картаи худашон мешавад, номерои худашон мешавад. адреси Тағои Абдураҳмон, шаҳри Екатеринбург, Чкаловский район, улица Чайковский, 86, корпус 1. дар комментария, дар описание ҳами данёшон мешавад. бародари азиз, касоне ки дар шаҳри Екатеринбург ҳастед, худо хоҳад қудрат ба тавоноӣ омада дидан метавонед, номерошон мешавад, омада бинед, беморро хабар гирифтан, аёдат кардан. ин суннати пайғамбарист. бародари азиз, иншоалло ки худо хоҳад ҳар як кори хайри мо бе раҳмати Аллоҳ намешавад. раҳмати Аллоҳ ба ҳар яки мо бошад. дӯстони азиз, биёед дар ҳамин вақти мушкилӣ дастгири якдигар бошем, дар фикри якдигар бошем. Тағои Абдураҳмон, ягон гуфтанӣ доред барои бародаро? бародарои азизин, ягон фиреб нест, аввал ростигап аст. худою дуюм аз шумоён. умедворам. бародари азиз, ҳамин кас 1 моҳ шарм карданд ки ба мо гӯянд. мо ин касро дар моҳи март бозо мешиносем. вақте карантин бубин, мо занг зада гуфта буданд ки ҳусейнбой, агар ягон пул лозим бошад барои хоҳаро, модаро, мо хайр мекунем. он вақт карантин буд, тарговаи сети маҳкам буд, мо ҳамин наворош ҳай дар канал мо хайр карда будем барои модаро, бародаро. дар омада метавонед ки бинед, ҳамин кас гуфта буданд ки биёед мо дастгирӣ мекунем. имрӯз алакин ин рӯз дар сари ҳама омаданаш мумкин, дар шаҳри мусофирӣ. биёед ҳамин Тағои дастгирӣ кунем. худо хоҳад ҳамин каса, ман ҳамин картаи худшон мешавад, мана ҳама рангинашон, тамоми ҳуҷҷатҳошон дар ҳамин ҷо ҳай. касоне ки хад метавонед омада дидан, илтимос бетараф набошед. ин дунё, бовар кунед, ҳамин корро фақат мемонад. некӣ, аксар некӣ кунед, худо хоҳад ҳамин кор мемонад. барои ки ин дунё кирои гап зиёд намекунад, ҷангу ҷанҷол, як дунёи дурӯза аст. имрӯз ҳастем, пагоне. бародари азиз, гапа зиёд намекунем. боқӣ дар амони Аллоҳ бошед, саломату бардам бошед. дар ҳаққи мо, дар ҳаққи Тағои Абдураҳмон, дар ҳаққи ватану модар дуогӯ бошед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.